коллеҷи металлургии шаҳри Турсунзода яке аз муассисаҳои кӯҳнатарин дар мамлакат ба ҳисоб меравад. Он соли 1978 дар заминаи омодагӣ кардани мутахассисон барои корхонаи воҳиди давлатии ширкати Алюмин Тоҷик таъсис ёфтааст. Ин даргоҳи таълимӣ дар муддати фаъолияти 30 солаи худ аксари корхонаҳои саноатии ҷумҳуриро бо мутахассисони соҳибкасб таъмин намудааст. дар ду баъз таълим мегиранд донишҷӯёни мо. таълим хеле хуб ба роҳ монда шудааст, симхонаҳо таҷҳизонида шудаанд. Имсол дар коллеҷи металлургӣ 241 нафар донишҷӯ қабули нав ба таҳсил фаро гирифта шуд. дар коллеҷи металлургии шаҳри Турсунзода омӯзгорони хеле пуртаҷриба кор мекунанд. дар коллеҷи металлургӣ мо донишҷӯёнро дар соҳаҳои гуногун аз рӯи номгӯйҳои ихтисосҳои гуногун таълим менамоем ва баъди хатм низ дар корхонаҳои саноатӣ мо ба кор онҳоро таъмин карда метавонем, онҳо ба кор мераванд. дар шаҳри Турсунзода ҳамчунин коллеҷи тиббиро ҳамасола наздики 200 нафар мутахассисони ҷавон хатм намуда дар муассисаҳои тандурустии шаҳру ноҳияҳои кишвар ба кор ҷалб карда мешавад. имрӯз дар муассисаи мо як қатор симхонаҳои таълимии нав ки бо таҷҳизотҳои нави замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст, барои донишҷӯён ва омӯзгорон шароитҳои хуб фароҳам оварда шудааст. ин ҳама бо дастгириву ҳадафҳои неки сарвари давлат ба роҳ монда шудааст. мо омӯзгорон ва донишҷӯён ҳамеша кӯшиш менамоем ки насли ҷавони имрӯзаро дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва хиштаншиносӣ тарбия намуда ҳамчун мутахассисони ихтисосманд ба касби худ ва пуртаҷриба таълим намоем. аз ҷараёни таҳсил дар коллеҷи омӯзгорӣ маълум шуд ки ҷавонон барои аз худ кардани касбу ҳунар завқи беандоза доранд, зеро онҳо хуб дарк карданд ки ба мутахассисӣ бо ҳунару соҳибкасб на танҳо дар ҳудуди ҷумҳурӣ, балки берун аз он ҳам талабот зиёд аст. дар коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода аз рӯи 7 ихтисос ба донишҷӯён таълим дода мешавад ва донишҷӯёне ки имрӯз мо дар ин муассиса ҳамчун мутахассиси соҳаи омӯзгорӣ тайёр менамоем, мутахассисони баландихтисос мебошанд. мо бо боварӣ гуфта метавонем ки донишҷӯёне ки коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзодаро хатм менамоянд дар муассисаҳои таълимӣ рафта кору фаъолият намуда баҳри пешрафти ҷомеа саҳми арзандаи худро мегузоранд. давоми чанд соли охир аст ки хоҳишмандони коллеҷу литсейҳо ба маротиб зиёд мегарданд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҷавонону наврасон имрӯз барои соҳибкасб шудан майлу рағбати зиёд пайдо кардаанд.